Узбекистон номеманаю. Дин як падар дар Санкт Петербург дар як склад дар байни 38 нафар одам ай пишти домод фарзандша оқ мекунанд. бале дӯстони азиз, бисёр ҷойша дидем, неки териша нао дидесем. ман худам баъда чун дагӣ ҳастам ки дар як хел оила қадри домоди беномус ай фарзанда боло аст. ай пишти домод фарзандша қадри навасош айдан дар берун карги аст. ман дидагӣ ҳастам. як 6 моҳ 7 моҳ пеш агар хато накунам видео ҳаст. як бародар ай вақт занг мезанам, мега исоқофаи биёрдам шумо надар кора. ман 6 моҳ чи пеши 11 коркунӣ омадам дар як фирма стройка сваркачӣ буде. 75,000 мега амрои мо олӣ гирифтам, неки мара 11 25,000 ҳар моҳ медод. дар байни 6 моҳ ман разбор кардам хатиш. яздам занг зад падарма модарма ки бачаитим ҳаши гуфтесай иса мегам очама занг задам, гуфтам ки ман аризаш менависам, юрист ёфтагӣ ман аризаш менависам. модарам гашт гуфт ки агар ариза бинависӣ зидди домоди ман дар қавл 2 пом боло аст, ман айти норозӣ ҳастам. мефаҳмед? яке дина бо падар ай пишти домод дар байни 38 нафар одам, узбак буд, қирғиз буд, азарбайҷон, армени, оқш кадай бо дод задай, гуфтай ту фарзанди ман нешти нос дар даҳанаш. падарони азиз, модарони азиз, домода ёфта мешавад, фарзанда ёфта намешавад. бовар кунед. ба телефонан оқ кесен, рӯи ростани чез одамо оқ гуфта рӯй кесен. давр дунё ҷавобгар ҳастем. ба номи худо қасам накунед тарин. модарони азиз, падарони азиз, қадри фарзандотонро бидонед. ин азобе ки мо кашидесем мо дар баҳс аст.